ассалому алайкум бачаҳои азиз. мавзӯи имрӯзаи дарси мо аз фанни забони тоҷикӣ шаклҳои феъл ва масдар мебошад. акнун мегузарем ба мавзӯи аввал, шаклҳои феъл. шаклҳои феълиро ба ду гурӯҳи калон ҷудо мекунанд: шаклҳои тасрифии феъл ва шаклҳои тасрифнашавандаи феъл. пеш аз он ки бачаҳо шумо шаклҳои тасрифии феълро аз шаклҳои тасрифнашавандааш муайян, ҷудо ва фарқ карда тавонед, бояд мавзӯи тасрифро ба ёд оред ки тасриф чист. тасриф аз рӯи шахсу шумора тағйир ёфтани бандакҳоро тасриф меноманд. шахсу шумораи феъл ба воситаи бандакҳои феълию хабарӣ муайян карда мешавад. пас маълум мешавад ки бачаҳо худи феъл шакли тасрифӣ дорад, яъне аз рӯи шахсу шумора бо бандакҳо тағйир меёбад, аниқтараш тасриф мешавад. вале шаклҳои дигари феълӣ бошанд ба монанди масдар, сифати феълӣ ва феъли ҳол ки дорои хусусиятҳои феълу исм масдар, феълу сифат сифати феълӣ ва феълу зарф феъли ҳол мебошанд, ин хусусиятро надоранд, яъне тасриф намешаванд. ба калимаҳои додашуда менигарем. дар сутуни аввал феъли гуфт бо бандакҳо ҳамроҳ омада тасриф шудааст, ба се шахс ва ду шумора ҷудо шудааст. шахси якум гӯянда ман гуфтам. шахси дуюм шунаванда ту гуфтӣ. шахси сеюм ғоиб гуфт. ин дар шумораи танҳо буд. акнун дар шумораи ҷамъ мебинем. шахси якум шумораи ҷамъ гуфтем. шахси дуюм шумораи ҷамъ гуфтед ва шахси сеюм шумораи ҷамъ гуфтанд. ва чӣ хеле ки шумо дида истодаед, бандакҳо ишора шудаанд. акнун ба сутуни дигар менигарем. калимаҳои рафтан, давидан масдар, шукуфта, зананда сифати феълӣ, бозикунон, сурудхонон феъли ҳол мебошанд ки хусусияти тасрифӣ надоранд. акнун бачаҳо мегузарем ба мавзӯи дигар, масдар. масдар чист? масдар шакли тасрифнашавандаи феъл буда амалро зикр мекунад. масдар аз асоси замони гузаштаи феъл бо ёрии пасванди ан сохта мешавад. мисолҳоро мебинем. гуфтан, фуромадан, табассум кардан, шунидан, хурсанд шудан, гирья кардан ва ғайра. гуфт, фуромад, табассум кард, шунид, хурсанд шуд. бачаҳо ин калимаҳо феъли замони гузашта ҳастанд ки бо пасванди ан ҳамроҳ омада масдарро ташкил доданд. масдар ба вазифаи сараъзо ва аъзои пайрави ҷумла меояд. ҷумлаҳоро мебинем. вазифаи мо хондан аст. дар ин ҷумла хондан аст масдар аст ки ба вазифаи хабари номӣ омадааст. аз омаданаш шодам. аз чӣ шодам? аз омаданаш ба вазифаи пуркунанда омадааст. аз дӯст ишорат, аз мо ба сар давидан. чӣ кор кардан? давидан масдар аст ки ба вазифаи хабар омадааст. бачаҳо барои мустаҳкам гардидани донишатон ба шумо дар хона супоришҳо дода мешавад. супориши якум: иҷрои машқҳои 349, 350
صحیفه 208 که مشق‌ها را در دفترهایتان اجرا می‌کنید. سفارش دوم باشد قاعده مصدر و شکل‌های فعلی را از کتاب درسیتان از بر می‌نمایید. بچه‌های عزیز، این بود موضوع امروزه درس ما. امیدوارم موضوع را خوب درک کردید. باقی به شما تنصیحاتی خواهانم تا درس‌های آینده. خیر.